Салом, ман Мустафо Забиров, донишҷӯи курси якуми ихтисоси аудит ревизия, факултати ҳисобдорӣ ва омори Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон. Инчунин иштирокчӣ ва ҷоизадори ҷойи сеюми шашуми мусобиқаи байналмилалии ҷоми Фаҷр, ки байни давлатҳои ҳамаи ҷаҳон дар шаҳри Теҳрони Ҷумҳурии Исломии Эрон баргузор гардид мебошад. Ман ки аз хурдӣ ба ин намуди варзиш шавқ доштам ва ҳоло ҳам бошад таҳти 3-4 сол мебошад ки ба ин намуди варзиш машғул тамринҳо мекунам, ҳадафҳои зиёд ҳам дорам, барои расидан ба ҳадафҳои худ меҳнат ва талош ҳам мекунам. Риштаи иқтисодӣ бошад барои ба варзиш машғул шудаи ман ягон қадар монеаҳо надорад, балки аз ин тарафам низ бар ман дастгирҳо зиёд шуда истоданд. Дар оянда варзишгари хуб шудан мехоҳам, парчамбардори кишвари хеш шудан мехоҳам. Дар иқтисодиёт бошад аз худ барои аз худ кардани илм ҳам зарар ҳам намекунам. Бояд ёдовар шавам ки аввалин ҳамин ташкил кардаи ҳамин намуди варзиш дар ҷумҳуриямон ин бобоям Болхон Сангов мебошад. Аввалин бор вақте ман ба ин намуди варзиш машғул шудам, таҳти роҳбарии бобоям машқу тамринҳо мекардам. Баъди вафоти бобоям таҳти сармураббии мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон Сангов Асомиддин ва таҳти инчунин роҳбарии бародари калониям Раҳмониҷон машқу тамринҳо мекунам. Ин варзиши ки ман ҳоло машғул ҳастам, ин варзиши меросӣ аз бобоям ба амакоям ва инчунин ба ман омода истода, ба ман давомдиҳандаи ҳамин мероси онҳо мебошам. Барои интихоб намудани ин ихтисос ба ман бародарам Абдуллозода Исломиддин тавсияҳои худро дод, ки худ низ дар ҳамин донишгоҳ дар курси сеюми ихтисоси аудит ревизия, факултати ҳисобдорӣ ва омор таҳсил мекунам. Пас аз оне ки ин донишгоҳро ман хатм мекунам, шояд дар идомаи машғулият ба варзишам низ ревизори соҳаи варзиш шавам. Челе ки ҳама медонем варзиш гарои саломатӣ мебошад. Новобоса ба сину сол, ҷинс бояд ҳама ба варзиш машғул шавем. Махсусан ба ҷавонон ва наврасон гуфтанӣ ҳастам ки ба илм, ба варзиш ягон хел монеаҳо дода наметавонанд. Аз беҳудагардиву корҳои номатлуб ба беҳудагардиҳо вақти худро хубтар ба варзиш сарф кунанд. Ҳам ба саломатӣ, ҳам ба зебогии бадан фоидаҳои худро мерасонанд. ҳангоми иштирок кардан дар мусобиқаҳои байналмилалӣ дар рафти иштирок аввалан ки худо ба шукр тарс нест, тарс надоштам. Фақат як чиз ҳамин ки барои ҳадаф ҳамин ки муваффақ шуда парчами кишвари худро боло бардоштан, бо ҳамин мақсад тамоми кӯшишҳову талошҳои худро мекардам. Дар рафти мусобиқот ман бо рақибони пурқуввати хеш мубориза бурда дар охир тавонистам ки соҳиби ҷойи сеюм гардам ва парчами кишвари худро боло бардорам. Рақибони ман аз ҳамун Ҷумҳурии Исломии Эрон, Шри-Ланка, Тоҷикистон, Арабистони Саудӣ, Афғонистон буданд. Аз ман ҳам пурқувваттар ин рақибон аз Ҷумҳурии Исломии Эрон ва Шри-Ланка буданд, ки вақте онҳо бар ман ғолиб шуданд, ман ҳадаф мондам ки дар мусобиқаи оянда иншоаллоҳ тамоми кӯшишҳои худро мекунам ки аз онҳо бигзарам. Маҳз бо дуои падар ва модар аст ки ман соҳиби ҳамчун дастовардҳо гаштам. Вақте ки ман сазовори ҷойи сеюм гаштам, падар ва модарам хушҳол гаштанд, яъне аз ман боварӣ ҳам доштанд ва иншоаллоҳ ин бовариашон то охир идома хоҳад дошт. Вақте ман дар ин мусобиқа ҷойи сеюмро ишғол кардам, омода волидайнам маро бо чеҳраи хандон, дили шодон омода хело ҳам хуб пешвоз гирифтанд. Ман то ҳол дар 5-6 мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардам. Аввалин мусобиқаам дар соли 2024 дар шаҳри Ташкенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор гардид, ки ман дар он ҷо сазовори ҷойи сеюм гаштам. Баъд аз он ҳам низ дар бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардам ва соҳиби ҷойҳо нагаштам, вале ман ҳеҷ вақт роҳафтода нашудаам. Боварӣ бар он дорам ки иншоаллоҳ як рӯзе натиҷаи ин меҳнатҳои ман бар медалҳои тилло, нуқра ё биринҷӣ подошт хоҳад гирифт. Аз тарафи донишгоҳ дастгириҳо низ хело ҳам хуб мебошанд, зеро барои омода шудан ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ба ман кӯмак мекунад ки то ман аз дарсҳо озод гардам ва ба машқу тамринҳои худ расам. Вақте ман дар мусобиқа пирӯз гашта омадам, яъне ҳамкурсонам низ дар дохили донишгоҳ маро хурсандона, яъне бо тантана дар дохил яъне пешвоз гирифта, пурсупосҳо низ зиёд буд, яъне барои онҳо ҳам як мояи ифтихор гаштааст.
саволҳое ки аз тарафи ҳамкурсон ба ман бисёр дода мешуд ин ки рақибона чанд кас аз кадом давлатҳо буданд, дар ин мусобиқа зиёда аз чанд давлат иштирок мекард, бо бардоштани чанд килограмм вазн соҳиби ин медол гаштӣ. Ин гуна саволҳо аз тарафи ҳамкурсон яъне бо шавқ хело бисёр шиёре ки маҳз барои сахт меҳнат кардан дар ин намуди соҳаи варзиш ман яъне сабаб шудааст ки ман ватани азизамро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ кунам. Ин шиёри пешвои миллатамон, президенти кишварамон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон мебошад, яъне Тоҷикистон ба пеш. сипосгузории худро пеш аз ҳама ман ба ректори Донишгоҳи давлатии миллия ва иқтисоди Тоҷикистон Сатторзода Бобурҷон ва инчунин ба декани факултет, муовинҳои декан, муаллимони фание ки маро дарс медиҳанд мерасонам, чунки онҳо саҳми худро низ барои машқу тамринҳоамро идома додан расонданд. Маро аз дарсҳо озод намуданд ки ман ба тамринҳои худ расам ва ин дастовардҳоро соҳиб гардам.